Mercedes 80000. این یگان پرانگ نیست، این یگان شو نیست، بگیم این ریال ویدیو های. Salam alaikum, Tajikistan people. Nazmi drozmi. Genki diska? برادرای عزیز، امروز رئیس ما اومد ما را یاردم کرده است ماشینا میدان میکنیم برای تاجیکستان. سهم خچه گذاشته است. بسیاری مملکت ها فکر نکنم در تاجیکستان هم باشه. نفری که دیسکای قیمت میزنه برای احتیاط خودش از همین لاک میگن را همین قلفو استفاده میبره. یعنی که باز همین دیسکا 5 بال داره، یکی از همین بالتاش چیه؟ لاکه و این باز میشه. کدام فکری بد میکنه با دیسکای شما دزدنی میشوه و همراه خود چی میاره؟ کلوچی 17 شم میاره که دیسکای شما را بدزده. وقتی میگه که دیسک 17 داخل نمیشوه و این چیه؟ لاک داره. این لاک در دست شما ای غیر شما این را یگان کس باز کردن نمیتونه. و توصیه میتونم به تمام برادرها که وقتی دیسکای قیمت میزنید از همین لاکو استفاده برین. سبب که این ترپیده در تاجیکستان توری نمیگیره، این از طرف دست راست است رولش ماده در کار نیست. قانونی ماشین میدکنی در جمهوری ژاپن که هر چی در کار نیست میزنیمش میشکنیمش. به خاطر چی؟ وقتی ما را زیاد نگیره. ассалому алайкум бародарони азиз ва подписчикони канали Автолайф, бо шумо ва дар хизмати шумо ҳастам ман Суруб. Хеле ки бародаро ҳамаи шумо хуб медонед, мо бо ҳамроҳи якай муслим ки дар Япония ҳастай ҳамкорӣ кардем ва гуфтем барои шуморо ки дар як ҳафта як видео мо аз Япония барои шуморо пешкаш мегардонем. Ва дар видеои пешина ки мо аз Япония партофтагӣ будем, дар ҳамуҷа 4 та мошин буд. мо гуфтем барои шумо ки бародаро шумо бинависед кадом мошинеш ки маъқул мешавад, ҳаму шамо барои шумо ариза мекунем. ва бисёри бародаро мошини рақами 4 мерседеса вибр карги будан ва имрӯз бародаро акай муслим барои шуморо мерседеса чӣ хел реза карданша видео кардагиай нишон мета. наворо тамошо кунед, як навори ҷолиб аст, як видеои интересни барои ҳамаи мо шуморо тамошо мекунем ва барои пешрафти кори мо ҳамун лайкҳои худатонро дариқ надорем ва фикроятонро дар комментария бинависонед ва мебинем бародаро ки дастгирӣ зиёд шавад ва мо видеоро барномаро давом додан мегирем. ассалому алайкум бародарони азиз ва подписчикони канали Автолайф. мо имрӯз ба хоҳиши бисёри бародаро мошини рақами 4 1 класс соли 2004 объёми 32 қати майдаш мекунем, запчастиш мекунем ва запчастои ин мошина барои Тоҷикистона равон мекунем. чун бисёри бародаро хоҳиш кардан ки мошини рақами 4 майда ки мошини рақами 4. мо хоҳиши онҳоро ба назар гирифта имрӯз овардем мошини рақами 4 Mercedes Benz. хуб бародарони азиз, хеле ки шумо мебинед имрӯз мо мошини рақами 4 овардем ва ира мо майдаш мекунем, запчастиш мекунем, ира запчастоша равон мекунем ба Тоҷикистона. ба хоҳиши шумо чӣ хеле ки шумо мехоҳед, чӣ запчасте ки шумо мехоҳед, чӣ мотор, коробка метавонед заказ кунед, мо барои шумо то шаҳри Душанбера доставкаш қати бибарем бирасонем. ва такури зиёд ба ҳамаи бародаро ки моро дастгирӣ кардан, лайк мондан, комментария навистан ва бо дастгирии онҳо мо ин барномаро давом метем. кӯшиш мекунем ки тӯли як ҳафта як бор ду бор видео аз Япония барои шумо пешкаш кунем. барои бародаро подписчикои канали Автолайф гуфтанем ки мо чӣ хел дастгирии шуморо дарк мекунем, мефаҳмем аз комментариҳои шумо ва аз чиҳо аз лайкҳои шумо. ва бисёри бародарони ғариб навистанд ба мо. ташаккури зиёд ба ҳамаи бародарои ғариб. хуб, дар қадами аввал мо мошина мебардорем ки кор кардан барои мо осон шава ва ин боша ҳамин қачиз барои мо дар кор аст ки ин мошина ба кулли майда кунем.
мо аввал курсиҳои ин мошина боз мекунем пеш аз ягон электронни чизи ин мошина қапидан ки вақте ки ино кор накардан кори мо зиёд мушкил мешавад. хуб бародаро, мо аввал чӣ кор мекунем? Боз мекунем. ва исме ки шумо мебинед ҳамаи японсе ки мошина мо харидем як зара мошина чӣ када гирдан чунин када гирдан марҳамат. ва иси меоя да аблисовка меоя ва аблисовка вақте ки шав ҳарора мо гирён мекунем аблисовка гирён мешавад. агар шумо диста бошед аблисовка гирён мешавад. мотор. хуб бародарони азиз, бисмиллоҳи раҳмони раҳим, мошина майда карданша сар мекунем. бародарони азиз, хуб агар диққат кардагӣ бошем, ман ҳар видеода мегӯм ки аввал коре мекунем мо сидении мошина курсиёша аввал бояд боз кунем. ва ин мошине ки мо майда кардастем сидениш кор намекарда тарафи чи пассажир ба японский пассажир ба тоҷикӣ тарафи шофёр монд. хуб мо маҷбур мешавем ки ана михе сиденира пачастиам майда кунем ва ин кори моро хеле хеле зиёд мекунад. ба он хотир бародаро, агар шумо курсира боз кардани бошед дар ягон вақт аввал пеш мекунем, болтои ҷара боз мекунем ва баъд қафо мекунем, 4 болта боз мекунем ба болтои чи звёздочка рақами 12. вақте ки мошини шуморо компютери сидениш вайрон мебошад, шумо метавонед ки усули чира прамой, яъне усули бобовӣ ҳар чиза ба компютеришне прамой чикор кунем, сиденира қафо пеш кунем ки болтоша боз кунем. хуб бародаро, рафтем. марҳамат. бисёри мамлакатҳо фикр мекунам дар тоҷикистон ҳам бошад, нафаре ки дискоҳои қимат мезанад барои эҳтиёти худаш аз ҳамин лок меганира, ҳамин қулфҳо истифода мебарад. яъне ки бози ҳамин диска 5 болт дорад, яке аз ҳамин болтош чияй локай ва ин боз мешавад. хуб мо инро оз боз мекунем, дар рақами 17 мемонем ва инро мо боз мекунем. ана ҳамин чиз аст. вақте ки кадоме фикри бад мекунад ба дискоҳои шумо диздиданӣ мешавад ва ҳамроҳи худ чӣ меёрад? ключи 17ша меёрад ки дискоҳои шуморо бидизда. вақте меяд ки диск 17 дохил намешавад ва ин чия лок дорад. ин лок дар дасти шумоай. ғайри шумо инро ягон кас боз кардан наметавонад. ва тавсия метавонам ба тамоми бародаро ки вақте дискоҳои қимат мезанед аз ҳамин локҳо истифода барен, яъне аз ҳамин қулфҳо.
сабабе ки и торпеда дар тоҷикистон туғрӣ намегирад, и аз тарафи дасти рост аст рулаш, мода дар кор нест. қонуни мошинмайдакунӣ дар ҷумҳурии ҷопония ки ҳар чи дар кор нестай мезанемаш, мешканемаш. Ба хотири чӣ? Вақти моро зиёд нагирад. Ба хотире ки дар инҷа вақт зиёд қимат аст. Дусади ёздаҳум кузафа рулша мо аиҷа бӯй мекунем, мекушоем. Як бол дорад аи дурун. Марҳамат, бозиш кардем. Ва ин симора мо мебарем. Хеле шумо мебинем бародаро, ҳар чи ки мода дар кор нестай ва барои Тоҷикистон туғрӣ намегира, моро мепартоем. ҳар чиз дар кор нест, ура мешканем ки вақти зиёди моро барои кушодани ӯ нагирам. Марҳамат. Салом алейкум, Tajikistan people. Nazmi drozmi. Genki diska? бародарои азиз, имрӯз раиси мо омад моро ёрдам кардестай, мошина майда мекунем барои Тоҷикистон. Саҳми хича гузоштестай. Таваккал Аллах. Мотора қати коробкаш збор, ходовой пеш фровардем, ходовой хафо збор, қати даре Yano Kenji que fuemos muslimos, Zakbal.